салому алейкум бародаро. Касоне ки мехоҳанд номи каналшона яктаном кунанд, марҳамат тамошо кунед. Оз ман медарам нишон метам. Медроем YouTube да. Медроем библиотека. Ина библиотека меҷиқем. Ина меай тарафи дасти рост. значок ки ами чиай каналтон. Ё сурат дошта бошен ё надошта бошен. Ина инамиҷа меҷиқем. бо меҷиқем ина рӯи ами мой каналда медароем. инҷа настройка. ина настройкада меҷиқем. ина инҷа нависондагӣ ки Салам ТВ изменить мекунем. чизи форатон Салам. инҷаш ТВ. ҳозир ҳама хел агар биҷиқем окей намешава, сохранить намешава. барои ҳамин ҷои ҳами фамилияда якта нуқта мемонем, точка мемонем. окей меҷиқем. тамом. уже номи шумо якта шид. дигар нишон наметавонад.